машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ ки оқибати он мардумфиребӣ аст, сабаб шуд ки мақомоти милитсия нисбати Рустам Юлдошеви 64 сола сокини ноҳияи Спитамен парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. ин тақаллубкори ба ҷодугарӣ ном бароварда бо тахаллуси Рустами Фолбин ба боварии ҷавонзани 33 сола даромада барои муносибати шавҳарашро бо ӯ хуб ва хушбахту фарзанддор намудан 4100 сомонӣ гирифтааст. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз усули қаллобест ки баъзе тақаллубкорон бо ҳамин роҳ ба боварии шаҳрвандон даромада маблағи пулӣ ва ё ашёҳои арзишманд ба даст меоранд. коркардҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ҳамин гуна як чеҳраи мардумфиреб шаҳрванд Юлдошев Рустам Мазбутович соли таваллудаш 1957 истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияи Спитаменро шинохта гардонид ки солҳои тӯлонӣ бо ваъдаи табобату дуохонӣ, гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ, пешгирӣ аз безурётӣ, ҷодушканӣ, пешгӯии тақдир ва даҳҳо дигар хизматрасониҳои ба боварии динӣ алоқаманд фаъолияти сеҳру ҷодугарӣ мебурдааст. Сухати иҷро мекунед шумо? من زبان عرب من مسلمان زبان و عربی خوندن نمیتونم لیکن روبردار کرده همه چیز نوشته میتونم. یگان نرخ معین دارید شما؟ ها. تومورتون چند سوم است؟ از 7 سوم زیاد. برای شدن بخت چه مقدار مبلغ پول میگیرید؟ تخمینم 1-200 سوم میشه. یک تا بخت شو باز تبدیل میبرد. ин нафари дар ҳалли муаммои мардум гӯё чорасоз бо истифода аз китобҳои динӣ ва ашёҳои сахту беҷон ба фаъолияти сеҳру ҷодугарӣ машғул шуда дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар шаҳраки Навкат кӯчаи Тошматов ҳавлии рақами 24 мизоҷонро қабул ва бар ивази ҳар як хизматрасонӣ маблағи муайяни пулӣ ба даст меовард. масалан санаи 26 май аз як ҷавонзани 33 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои муносибати шавҳарашро бо ӯ хуб ва хушбахту фарзанддор намудан 4100 сомонӣ гирифтааст. чунин кирдор дар ҳолест ки Рустам Юлдошев дар ҳалли муаммои оиладории худ оҷиз буда 5 маротиба оиладор шудааст. вақте ки шо мекунам хонааш вайрон шудастагӣ бошад вай яктакара мечам мисол як хелаша шавҳараш гуфта нешуда мебиравад چند سال و فریاد کرده آورده میچم یا زنش بچه‌هاش پس تو رفته نیست میشه و فریاد کرده از دیگر جوش آورده میچم این خیلی حالت مول میشه گرمش در کار میگرمی مثال دیگر جوبا برآمده از خونش خنک شده باشه دیگر آدم گرم شده باشه اما گرم شدهش بیکار میکنم که از دیگر خونش پر گرم میکنم. овозаи дуохонӣ баровардани сеҳру кинат тумору таштоби гӯё наҷотбахш ва дигар маҳорати фавқулодаи гумонбаршуда бозори ӯро гарм ва мизоҷони эътиқодманд ба хусус занонро гумроҳ менамуд ки бовар карда дар баробари маблағи пулӣ ба шарту шароити пешгузоштаи ӯ розӣ мешуданд. бадахлоқии ин марди тақводор бо мизоҷони ҷинси зан фарзияи дигари оперативиест ки далелҳояшро тафтишоти пешакӣ мавриди санҷиш қарор додааст. тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки Юлдошев Рустамҷон Мазбутович шаҳрвандонро қабул намуда бо роҳи сеҳру ҷодугарӣ ба боварияшон даромада маблағҳои пулияшонро тасарруф мекардааст. асосан аз хизматрасониҳои Юлдошев Рустам Мазбутович сокинони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон истифода мебурданд ки бевосита онҳоро қабул намуда фиреб намуда маблағҳои пулияшонро тасарруф мекардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нафарони аз амалу рафтори Рустам Юлдошев зарардида метавонанд ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ва ё милитсияи маҳаллӣ зист хабар диҳанд.